аввалин рӯзи фасли баҳор ва инчунин бузургтарин рӯзи рӯзҳо рӯзи саиди ҷумъа бар ҳар яки шумо муборак бошад. дӯстони азиз, имрӯз ҷумъа ҳаст, 1 марти соли 2024. $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1187 сомонӣ. бародару хоҳаре ки видеоро тамошо мекунед, барои чӣ дар видео лайк ва ҳамчунин ба канали мо подписатсия намекунед? охир аз шумо чизе намеравад. дастгирии шумо пешравии шабакаи мо ҳаст. худованд аз шумо розӣ бошад. мегузарем ба хушхабаре ки ҳар яки мо шумо интизор будем. имрӯз 1000 рубли русӣ ба 120 сомонӣ баробар шуд. ноумед намешавем, иншоаллоҳ ки рубл боло мешавад. ноумед нашавед. касое ки мехоҳанд паспортҳои худшона бисанҷанд ку запрет, депорт чизе ҳаст нест, ҳамира воқеан фаҳмидан мехоҳанд, ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда бо тариқи WhatsApp нависед. албатта иам ҳамкорои мо ҳай, албатта менеҷери мо бар шумо ҷавоб метавад ва паспортҳои шуморо загранпаспорта тафтиш мекунад ва мефаҳмонад ки чӣ гап шид ё не. яъне ки барои тафтиш кардани паспортҳои худтон аз запрет ва депорт. ва касоне ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгаи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирҳамро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доранд, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирҳамро ташкил мекунад. хотиррасон мекунем, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон лозим аст важни боша, 50000 сумми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. худо нигаҳбони шумо. интизори хабарҳои дигар бошед.